Ассалом, рӯз бахайр. Китоби дӯстдошаи ман, гогустаи ман кадом аст? Ташаккури зиёд. Шумо фикр доред ки чаро китоби догустони ман барои ман китоби дӯстдошта аст? Чун вақте ман ин китобро мехонам, дар тахаюлам ҳамон ростуҳои деҳотии худро байд мекунам, ҳамон кӯҳҳо, ҳамон ошпазии модарамро ба ёд мебиёрам, бо тапак алоқ карданро ба ёд меорам, ҳангоми бегонӣ вақте ки пода меомад амонро ба ёд мебиёрам. Бисёр як китобе ҳаст ки вақте мехонӣ фикр мекунӣ ки ҳамроҳи муаллиф, ҳамроҳи нафарони қаҳрамонони китоб камера карда исодаи. дӯстони азиз, мақсади мо ҳамин аст ки мо озмуни мани китобро барои шумо пешкаш мекунем. мутаваҷҷеҳ бошед, ман шартҳои озмунро барои шумо мехонам. шарти асосии озмун: довталаб бояд як китобро хонда, таассуроти худро дар шакли эссе навишта ба ҳайати тадорукоти озмун пешниҳод намояд. ғолибони озмун бо таври зайд қадрдонӣ карда мешаванд. як ҷои якум 3000 сомон, ду ҷои дуюм ба ҳар яке 2000 сомон, се ҷои сеюм ба ҳар яке 1000 сомонӣ. ҳамчунин 4 иштирокчии фаъоли дигар бо тӯҳфаҳо ва сипосномаҳои рӯзномахатлон қадрдонӣ карда мешавад. шитобед, озмун барои шумост. باید گفت که آزمون مذکور در دایره اعلان گردیدن سال 2025 سال فرهنگ کتابخوانی روی کار آمده است. آزمون تا آخر سال ادامه می‌یابد. شتابید، این آزمون برای شماست. هم کتاب می‌خوانید و هم صاحب جایزه می‌گردید.